Ин ватан нест фақат водию кӯҳ, сад ғурур асту виқор асту шукӯҳ. Ин ватан нест фақат долу дарахт, ба дарахташ ту бубин меваи бахт. Мо на танҳо писари ин ватанем, балки бо ҷон сипари ин ватанем. Воқеан сина сипар кардан дар роҳи ватан нишонаи ҷавонмардӣ, далели возеҳи посдорӣ аз ин марзу бум ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ мебошад. Дуруд ба якояки шумо, ҷамъи алоқамандони шоу барномаҳои зеҳнӣ. Бозам манзури шумост барномаи интеллектуалӣ «Мизони хират». Ва нашри имрӯзаи барномаи мо аз дигар барномаҳои қаблӣ ба куллӣ фарқият дорад. Зеро барномаи имрӯзаи мо дар ҳалқаи як гурӯҳи курсантони донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа ҷараён мегирад. Яъне барномаи имрӯзаи мо бахшида мешавад ба 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат. Ва дар ҳамин фурсат тамоми низомиёни кишварро ба ин рӯзи фархунда табрик мекунем. Воқеан заҳмату талош ва ҷонисории онҳо аст, ки имрӯз Тоҷикистони азизи мо, имрӯз дар фазои кишвари биҳиштосои мо оромӣ ҳукмфармо аст ва якояки мо дар ин кишвари меҳрофарин гоми устувори ватандорӣ мезанем. Ҳамаи шумо курсантонро ба шоу барномаи зеҳнӣ «Мизони хират» хайрамақдам мегӯем. Хуш омадед. Биёед акнун дар оғози барнома як муаррифии кӯтоҳ мекунем. Аниқтараш, имрӯз бачаҳо аз кадом бахшҳо даври ҳам омаданд? Марҳамат. Салому дуруди бепоён нисоратон бод. Ман курсанти курси чоруми факултети ҳавопаймоии ҳарбии донишкадаи Вазорати мудофиа Хоҷаев Рамазон. Имрӯз мо як гурӯҳ курсантон тасмим гирифтем, ки ба шоу барномаи интеллектуалии «Мизони хират» омада ширкат варзем ва савияи дониши худро боз ҳам баландтар бардорем. Бале, воқеан, ва имрӯз фикр мекунам, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ирода ва номуси ҳар як ҷавонписар аст. Баъзан ҷавононе, ки аз хидмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд, шумо нисбати чунин ҷавонон чӣ андеша доред? Ба ҷавонони ҳозира гуфтанӣ ҳастам, ки омада дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат намоянд. Ин қарзи ҳар як шаҳрванд аст. Бале, сипос мекунем ба шумо ва фикр мекунам, ки якояки шумо ин барномаро тамошо мекардед, пайгирӣ мекардед. Аз бахшҳо, аз умуман чӣ гуна ҷараён гирифтани барнома воқиф ҳастед? Албатта, мо аз чӣ гуна ҷараён гирифтани барнома огоҳ ҳастем. Яъне мо дар бахши аввали барнома ҳафт савол ҷиҳати интихоб намудани се иштирокчӣ пешниҳод мекунем. Яъне аз миёни ана ҳамин қадар ҷавонписар мо бояд се нафарро интихоб кунем. Ҳарчанд ки мехоҳем якояки шумо ба давраҳои гуногун роҳхат бигиред, вале чӣ кунем, ки қоидаи барномаи мо ҳамин аст ва фикр мекунем, ки арзандатаринҳо ба даврҳои гуногун роҳхат мегиранд. Дар даври дуюм боз мо се саволӣ ба се иштирокчӣ интихобшуда пешниҳод мекунем. Дар сурате ки нафаре аз ҳама зиёд ба саволҳо ҷавоби дуруст пешниҳод мегардонад, ба даври навбатӣ роҳхат мегирад, яъне ба даври ниҳоии барнома. Ва дар даври ниҳоӣ мо ба иштирокчии интихобшуда чаҳор савол пешниҳод мекунем. Фикр мекунем, ки якояки шумо кӯшиш мекунед ва талоши арзанда менамоед, то дар ин барнома боқӣ бимонед. Саволҳои имрӯзаи мо ба шумо наздикӣ доранд, яъне мо кӯшиш мекунем бештар саволҳоеро пешниҳод кунем, ки марбут ба соҳаи ҳарбӣ бошанд. Барои ҳамин шумо сари саволҳо диққат бидиҳед, андешаронӣ кунед ва пас он ҷавоби ягонаи хешро манзур кунед. Барои ҳамаатон муваффақият хоҳон ҳастем. Ҳамин тавр, дӯстони иззатманд, даври аввали шоу барномаи зеҳнӣ «Мизони хиратро» дар ҳалқаи курсантони донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз мекунем. Саволи аввал чунин аст: обрӯ, номус, шаън, ифтихор калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Асилзодагӣ, наҷобат, бузургворӣ, бузургӣ, баландии мақом ва насаб, фазилат, бартарӣ, шарофат, номи орден, ҳатто номи писарона. Номи ҷавонон аст. Обрӯ, номус, шаън, ифтихорро чӣ мегӯянд? Ин шараф мебошад. Шараф гуфтанд инҷо. Асилзодагиро шараф мегӯянд. Шарафу ифтихор аст. Бузургӣ, баландии мақом ва насаб низ мегӯянд, ин шараф аст. Номи орден, ордени шараф. Дар хона ба иззату шараф бош, чун дури насуфта дар садаф бош, гуфтанд Ҳилолӣ. Мо ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан. Далерӣ, шуҷоат калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Нотарсии густохона, густохӣ, бебокӣ, ҷуръат нишон додан, дилу гурда кардан, номи медал, ки бештар ба сарбозону афсарон дода мешавад. Номи медал, ки бештар ба сарбозону афсарон дода мешудааст. Нотарсии густохона будааст. Ба фикри ман ин ҷасорат мебошад. Ҷасорат, медали ҷасорат. Албатта ҳаст медали ҷасорат. Шумо дидед ё боре гирифтед? Доданд ба шумо? Албатта нагирифтам, вале шунида дидам. Дидед? Албатта. Далерӣ, шуҷоатро низ ҷасорат мегӯям. Шукри неъмат бигуфтам ва зимни хидмат бибусидам ва узри ҷасорат бихостам, гуфтааст Саъдӣ. Ва ифтихорашон гап мекунем. Воқеан калимаи ҷасорат. Турна, зоғнул, метин калима аз шаш ҳарф иборат аст. Дар силоҳи оташфишон ҷои зер карда ба кор андохтани механизми аслиҳа чангакро низ мегуфтанд. Механизми аслиҳа аст, ҷои чангак аст. Ба фикри ман ин куланг мебошад. Куланг гуфтанд. Зоғнулро низ мегӯянд куланг. Шумо нафаҳмидед боре. Мо гуфтем турнаро низ мегуфтанд куланг. Кунун з осмон хост бонги куланг, дили мо чаро кардӣ аз об танг, гуфтааст Фирдавсӣ. Воқеан калимаи куланг буд. Бале. Дараҷа, манзалат, поя, мақом, мавқеъ калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Дар артиш ва мақомоти дигари қудратӣ бештар истифода мекунанд. Ҳар сарбозу афсар онро дорад. Рутба. Яъне дар артиш гуфтем истифода мешавад, гуфтам рутба. Он дараҷоти шариф ва рутбаи олӣ ва мунифро сазовор ва мушавваш натавонист гашт, омадааст гап Халилаваддинна. Воқеан калимаи рутба буд. Мувофиқи ақидаи донишмандони юнони қадим, кураи оташест, ки гӯё болои ҳаво воқеъ гардидааст. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Гӯё болои ҳаво воқеъ гардидааст. Маҷозан баланд, олӣ, дастгиршуда, банди маҳбас, маҷозан гирифтори ишқ, мушкил, душвор, сахт, шираи ангур, май, шароби ангурро низ мегуфтаанд. Ана ҳамин қадар маъниҳоро ин калима дар худ доштааст. Офтоб, маҷозан баланд, олӣ, дастгиршуда, бандиро мегуфтаанд. Сонест, ки бандӣ шудааст, онро чӣ мегӯянд боз? Ин асир бошад. Асир? Гуфтем маҷозан гирифтори ишқ. Асири ишқ шудааст, ҳамин хел? Боре шумо асири ишқ шудед? Албатта. Не, албатта. Мо бисёр ҷиддӣ рафтор мекунем, ҳамин хел? Ғуломи зулфи ту сумбул, асири бӯи ту гул, бунафша банди хати сабзи мушкии туро, гуфтааст Бедил. Ба ифтихорашон каф мекунем. Мо аллакай ду иштирокчиамонро интихоб кардем ва акнун саволҳои навбатиро пешниҳод мекунем, то як иштирокчии дигарро низ аз байни ана ҳамин қадар ҷавонписар интихоб кунем. Саволи дигар чунин аст. Нигоҳ доштан калима аз чор ҳарф иборат аст. Ба даст даровардан, тасарруф, соҳиб шудан, истило кардан, худдорӣ, бардошт, тоқат, идора кардан, ба тартибу назм дароварданро чӣ мегӯянд? Забт мегӯянд. Забт мегӯянд. Яъне мо гуфтем истило кардан, худдорӣ, бардошт, тоқатро чӣ хел забт мегӯянд? Тасарруф кардан. Тасарруф кардан, охири идора кардан, ба тартибу назм даровардан. Кас зи кӯҳу санг ақлу дил наҷуст, фаҳму забти нуқтаи мушкил наҷуст, гуфтанд Мавлоно. Воқеан ин калимаи забт буд. Табрик мекунем се иштирокчиеро, ки воқеан далерона ба даври дуюм роҳ гирифтанд. Ҳарчанд ки ҳар яке шумо арзанда будед, то дар даври дуюм низ иштирокчӣ бошед, вале чӣ кунем, ки ҳамтоёни шумо аз шумо дида пешдастӣ карданд ва ба саволҳо сари вақт ҷавоби дуруст пешниҳод карданд. Фикр мекунем, ки якояки шумо дилозурда намешавед. Албатта, ин барномае ҳаст, ки боз имкон доред шумо биёед дар ин ҷо донишу маҳорати хешро бисанҷед. Бори дигар барои ҳамаи шумо 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муборак бошад ва фикр мекунем, ки шумо шарафмандона дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат таҳсил мекунед ва барои ҳифзи манфиатҳои миллии мо аз ҳар вақта дида талоши арзанда мекунед. Бори дигар барои омаданҳоятон изҳори сипос. Хуш омадед. Дӯстони иззатманд, идома дорад шоу барномаи зеҳнии Мизони хирад ва ёдовар мешавем, барномаи имрӯзаи мо бахшида мешавад ба 29-уми солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва ҳамин тавр мо аз миёни 7 иштирокчӣ 3 иштирокчиро интихоб кардем, ки онҳо дар даври аввал нисбати дигар рафиқон, ҳамтоён бозии беҳтар нишон доданд. Биёед акнун як шиносоии хурд мекунем. Марҳамат, худро шинос кунед. Курсанти бахши чоруми Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Хоҷаев Рамазон ҳастам. Бисёр хуб, Рамазон. Чӣ хел буд интихоб кардани Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа? Ман аз хурдиам дар оянда мехостам, ки афсар шавам, хел ниятҳо доштам ва баъд аз хатми муассисаи таълимии мактаби миёна ҳуҷҷатҳои онро ба Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа супоридам. Дар оянда мехоҳам, ки ба халқу ватани худ хизматҳои шоёна кунам. Бисёр хуб, Рамазон, ва фикр мекунем, ки шумо далерона барои пешрафти Тоҷикистони азиз хидмати арзанда мекунед. Бо иштирокчии дигар шинос мешавем. Марҳамат. Ман курсанти курси сеюми Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа Сарвар Сафоев мебошам. Сарвар, чӣ хел буд интихоби шумо? Низ аз хурдӣ хоҳишу завқатон буд ё аз наздикон касе дар соҳаи ҳарбӣ кор мекарданд? Ман худ шавқу рағбат доштам, ки дар хурдӣ ҳамчун як афсар дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат намоям. Бе ин ҳам ҳар як шаҳрванд метавонад, ки дар 2 соли хизмати худ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин қарз аст. Аз барои ҳамин мо интихоб намудем, ки Донишкадаи ҳарбиро интихоб карда дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат намоем. Ва бо иштирокчии сеюм шинос мешавем. Ман курсанти бахши дуюми Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа Тоирзода Холмуҳаммад ҳастам. Баъд аз хатми синфи 9 ба литсеи ҳарбии Вазорати мудофиа дохил шудам. Пас аз хатми он ҷо ба Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа дохил шудам ва инчунин ҳозир таҳсил карда истодам. Бисёр хуб. Ва таҳсилҳо чӣ гуна паси сар мешаванд? Донишкадаи ҳарбӣ хеле дар сатҳи олӣ қарор дорад. Дарсҳояшон хеле бениҳоят шавқовар хуб мегузаранд ва хеле олӣ мебошад ва инчунин бар ҷавононе, ки ба синни хизмат расиданд ё ин ки шавқу рағбати зиёд доранд, метавонанд баъд аз хатми мактаби миёна ба он ҷо дохил шаванд. Холмуҳаммад, Сарвар ва Рамазон се иштирокчии хеле ҳам чолок дар даври аввал ва фикр мекунем, ки дар даври дуюм низ миёни ин се иштирокчӣ як бозии хубу ҷолиб манзури бинандаҳо мешавад. Чун шумо дар Донишкадаи ҳарбӣ дӯстони ҳам ҳастед, дар ин барнома то ҷои рақиб ҳастед. Ба ҳамин хотир кӯшиш кунед, то аз рақибонатон пешсаф бошед. Саволи аввалро мо ба кӣ пешниҳод кунем? Ба Рамазон, Сарвар ё Холмуҳаммад? Ин хоҳишу завқи шумо аст. Яъне Рамазон аввалин шуда мегӯянд, ба ман пешниҳод кунед. Саволи аввал низ пешниҳод мешавад ба Рамазон. Маҳкам шудан, мустаҳкамӣ, устуворӣ калима аз 8 ҳарф иборат аст. Дар соҳаи ҳарбӣ иншооти махсус, ки бо мақсади сади роҳи душман шудан ва мустаҳкам кардани мавқеи худ месозанд. Ба фикри ман ҷавоби ин истеҳком мебошад. Маҳкам шуданро истеҳком мегӯянд? Ба фикри ман ҳамин хел аст. Яъне шумо дидед боре, ки бо мақсади сади роҳи душман шудан як иншооти махсус месохтанд? Албатта месозанд. Рафтед боре дар ҷараёни дарсҳо, рафтед, дидед, мушоҳида кардед? Бале, мо дар дарсҳои амалӣ рафта будем, бале, дида будем. Тағйир дигар намедиҳем? Не мегӯянд. Уқдаи он мунокаҳат ба истеҳком расиданд гуфтааст. Бале, дар тарҷумаи амалӣ ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҷавоби аввал дуруст аст. Ин калимаи истеҳком буд. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Сарвар. Посбоне ки дар бурҷи қалъаву сарҳадҳо, болои киштиҳо ва дар ҷойҳои баланд истода атрофро назора мекунад. Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Ҷосус, пӯянда, таъқибкунанда, он ки рафтори касеро таҳти назорати доимӣ мегирад. Маҷозан нигарон, мунтазир, чашм ба роҳро ин калима ифода мекардааст. Сарвар. Ин дидбон аст. Дидбон? Бале. Дар бурҷи қалъаву сарҳадҳо меистад. Ҳамин нафаронро дидбон мегӯянд. Бале, он ки барои нигаристан, мунтазир шудан, ягон кас омадан омадани он дар дидбонгоҳ меистанд. Аз 6 калима дидбон мебошад. Дидбон мегуфтанд. Дидбоне зи қалъа поён дид, маст афтода хеле туркон дид, гуфтааст Мушфиқӣ. Воқеан калимаи дидбон буд. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Холмуҳаммад. Кам, андак, маҷозан, камтарин, хоксортарин. Калима аз 5 ҳарф иборат аст. Пинҳонгоҳе ки дар он ба қасди ҳуҷум ё дастгир кардани душман ё сайд паноҳ шуда мешинанд. Шинак гирифтанро низ мегуфтанд. Он ҷо шинак мегиранд то ин ки сайдро бубинанд ё омадани душманро бубинанд, ба хотири дастгир кардани душман будааст он. Ба фикри ман ин калимаи камин мебошад. Кам андакро низ мегуфтанд, Холмуҳаммад. Ба фикри ман барои чунки ҳамин дар ҳама сарҳадҳо бошад ё ин ки дар қувваҳои мусаллаҳ барои мунтазир шудани душман камин мегиранд. Инак туро талиаи меҳр аст дар камин, эй он ки хуфта дар варақи гул шабнами. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳар се иштирокчии мо хеле фаъол ҳастанд, чунки донандаи хуби соҳаи худ мебошанд. Акнун саволҳои дуюм пешниҳод мешаванд. Рамазон, савол чунин аст. Хизматгор, мулозим, чокар. Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Таърихӣ аскари як дастаи низомӣ дар аморати Бухоро. Аскари як дастаи низомӣ дар аморати Бухоро будааст. Хизматгор, мулозим, чокарро низ калимаи мазкур ифода мекардааст. Савол фаҳмо аст? Сарбоз бошад. Интихоб кунем сарбозро ё аз вақт кор мегиред? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Чӣ мегуфтанд онро? Навкар бошад. Навкар? Воқеан ҳамин гуна нафарро навкар мегӯянд ё дигар маъниҳоро дорад навкар? Ба фикрам худ қабул кунем. Вазъи қиморпешагон пураҷаб асту ин аҷаб, навкари муҳтасиб барад қудрати садоқатро. Бале, калимаи навкар буд. Бале. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Сарвар. Яке аз ҷашнҳои ориёӣ ки рӯзи 10 баҳман моҳ барпо мешавад. Калима аз 4 ҳарф иборат аст. Воҳиди марзбандии баъзе аз ноҳияҳои кӯҳистон дар аморати Бухоро. Воҳиди марзбандии баъзе аз ноҳияҳои кӯҳистон дар аморати Бухоро будааст. Ва инчунин номи яке аз ҷашнҳои ориёии мо аст ки дар рӯзи 10 баҳман моҳ фаро мерасад. 29-30 январ аниқтараш. Ин ҷашни сада аст. Ҷашни сада? Бале. Хуб, воҳиди марзбандӣ гуфтем, баъзе аз ноҳияҳои кӯҳистони Бухоро ҳаст. Сад мегӯем, ин худ як марз мешавад. Ҳамин аст мегӯям. Ин яке ҷашн кард он шабу бода хӯрд, сада номи ин ҷашни фархунда кард. Бале, воқеан калимаи сада буд. Саволи дигар пешниҳод мешавад ба Холмуҳаммад. Олоте ки барои дастгир кардани паррандагон ба кор бурда мешавад. Калима аз 3 ҳарф иборат аст. Тала, тузоқ. Ҷонвари аҳлии гиёҳхӯр монанди гов, гӯсфанд, асп ва шутур. Ин калима дар номи яке аз филмҳои истеҳсоли ватанӣ низ омадааст ва дар мафҳуми маҷозӣ низ инро бисёр истифода мебаранд, ҳатто дар соҳаи ҳарбӣ низ. Шумо тамошо мекунед филмҳои ватаниамонро, филмҳои истеҳсоли тоҷикфилмро? Бале. Аз вақт кор мегирем, Хол Муҳаммад? Бале, бале, аз вақт. Ҷиҳати фикр кардан шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Чӣ гуна гузинаҳо, вариантҳо ба фикр омаданд, Хол Муҳаммад? Ҷавоб дорем? Не, ман ҷавоб надорам. Ҷавоб нест, мегӯянд. Бар ман ту кинавар шудиву дом сохтӣ, ваз доми ту набуд асару на хабар маро. Калимаи дом буд. Дому дад мегӯянд, яъне ҷонварони аҳли гиёҳхӯрро ва ҳолате ки барои дастгир кардани паррандагон, яъне дом мегузоштанд. Дар соҳаи ҳарбӣ низ истифода мебаранд домро. Бале, истифода мебаранд. Бале. Ва номи филми истеҳсоли ватании мо дом барои шағолҳо буд. Ҳеҷ гап не. Саволҳои сеюм акнун пешниҳод мешаванд. Тарафи дасти рост ямин калима аз 7 ҳарф иборат аст. Дар мафҳуми таърихӣ қаноати рости лашкар будааст ин калима. Дар мафҳуми таърихӣ агар лашкар омодаи ҷанг мешуд, пас ҳамин амалро иҷро мекард, яъне қаноатмандии дасти рост мешуд. Рост, яъне лашкар аллакай омода аст барои ҷангидан, барои разм. Ҳаминро чӣ мегӯянд? Аз вақт кор мегирем. 10 сония вақт шумо ҷиҳати фикр кардан дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Шояд ин мудофиа бошад. Мудофиа. 7 ҳарф. Ҳамин хел? Қабул кунем. Бифармуд то гӯш дорад буна, кунад майсара рост бо маймана, гуфтааст Фирдавсӣ. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Сарвар. Омехтаи шӯра, гугирд ва ангишт, моддаи тарканда ки барои тайёр кардани тиру гулӯла ва мушакҳо ба кор меравад. Калима аз 5 ҳарф иборат аст. Доруи туфангро низ мегӯянд. Доруи туфанг будааст. Ҳамин гуна номро ба он хос медонанд, ки яъне бе он намешудааст милтиқ. Истифода мебарем. 10 сония вақт шумо ҷиҳати фикр кардан дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Ба фикрам чошма. Чошма низ мегӯянд доруи милтиқро барои туфангҳои. Чошма? Бале. Ҷавоби ягона ҳаминро пешниҳод мекунад. Бале. Мутаассифона ин калимаи борут буд. Нафаҳмида будед борутро? Медонист. Медонистӣ? Каме саросема шудед, ҳеҷ гап не. Саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба Холмуҳаммад. Холмуҳаммад, ҳапак калима аз 3 ҳарф иборат аст. Навъи аслиҳаи оташбор аст, ки гулӯлаи оҳанин ё биринҷӣ дорад ва бар болои чарх нишонда шудааст як банд аз мато, ки ба андозаи муайян печонида шуда бошад. Холмуҳаммад, ба болои чарх нишонда шуда будааст, ки хулоса ба душман фишор меовардааст. Ба фикри ман ин тир мебошад. Тир аст? Бале. Дар болои чарх аст он. Ҳаминро тир мегӯянд, аниқ? Бале, ҷавоби ман тир аст. Тир мегӯянд. Зон хуруше ки дошт тӯпу туфанг, мепарид аз рухи қиёмат ранг. Ин калимаи тӯп буд. Тупу туфанг мегӯянд, а? Бале. Ва ҳамин ҳаппакро низ тупи футбол аст. Тупе ки мо шумо истифода мебарем, дар варзиш истифода мешавад умуман. Вале на як мато низ туп будааст. Ҳамин тавр, дӯстони иззатманд, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хират ба анҷом расид ва чӣ гунае ки шоҳид будед, мо дар миёни се иштирокчии бисёр фаъоламон се саволӣ пешниҳод кардем. Холмуҳаммад ба як савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардониданд ва ду иштирокчии мо бошанд, Сарвар ва Рамазон, ба ду саволӣ посухи дуруст пешниҳод карданд. Аз ин рӯ ҷиҳати интихоб намудани иштирокчии ягона дар даври сеюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хират мо аз саволҳои иловагӣ кор мегирем. Як савол дар миёни ду иштирокчиамон медиҳем ва аз ин миён касе аввалин мешавад ва ҷавоби дурустро пешниҳод мегардонад, ба даври ниҳоии барнома роҳхат мегиранд. Моли дар ҷанг аз душмани мағлуб гирифташуда калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Киноя аз ҳар чизи бемеҳнат ва ба осонӣ ба даст даромада. Маҷозан ҳар чиз ва фурсати ба кас мусоид, ки дар он одам дастрас буда, вале зуд аз даст рафтанаш мумкин аст. Аз имконият истифода бурдан, пули нақд ва чизҳои қиматнокро низ мегӯянд. Яъне чизе ки меҳнати зиёд сарф намешавад, муфт ба даст меояд. Дар мафҳуми маҷозӣ як гап ҳаст, ки мегӯянд агар ҳамин фурсатро ки чӣ надонистӣ зуд аз даст меравад. Ҳамин мафҳуми маҷозӣ ғанимат. Ғанимат гуфтанд инҷо Сарвар. Моли дар ҷанг аз душмани мағлуб гирифта шуданро низ ғанимат мегӯянд. Бале, мо ғанимат медонем, ҳамин дамро истифода мебарем, шояд ки аз даст биравад. Киса бурон хоб ғанимат шумурд, омаду аз киса ғанимат бибурд, гуфтааст Низомӣ. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ин калимаи ғанимат буд. Ҳамин тавр мо иштирокчии ягонаро дар даври сеюми барнома интихоб кардем ва ин ҳам интихоб шуданд дӯсти шумо Сарвар. Барои ду иштирокчии бисёр фаъоламон, ҳам ба Рамазон ва ҳам ба Холмуҳаммад изҳори сипос мекунем, ки имрӯз дар барномаи мо хеле ҳам андешаҳои ҷолиб баён карданд, тавонистанд дар ин барнома як иштироки хубу ҷолиб дошта бошанд. Аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо медал, сипоснома, инчунин аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Синамо ба шумо китобҳои хонданӣ тақдим мегардад ва фикр мекунем, ки шумо ин китобҳоро мехонед ва ҷаҳони маънавии худро бой мегардонед. Муборак бошад. Рамазон ва Холмуҳаммад, фикр мекунам, ки шумо дилозурда нестед, чун имрӯз бозии мо бисёр бо рӯҳияи болида сурат мегирад, яъне ба истиқболи 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва иштироки шумо низ хеле арзанда буд дар ин барнома. Ва акнун мо мехостем андешаҳои худро роҷеъ ба бозии имрӯза баён мекардед кӯтоҳ. Яъне аз назари шумо бозии имрӯзаи мо дар ҳалқаи донишҷӯёни донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа чӣ гуна сурат гирифт? Марҳамат. Ман рӯҳафтода нестам, ки аз ин давр афтодам ва муҳим ғолибият нест, муҳим иштирок кардан аст. Фикр мекунам бозӣ бениҳоят шавқовар сурат гирифт. Бале. Хуб, аз иштироки, аз ғолиб омадани дӯстатон чӣ мегӯед? Ман аз ғолиб омадани дӯстам хеле хушҳол ҳастам, ки ин ҳам бародари ман аст, ҳам хизмати ман аст. Бале. Ба ӯ аҳсан мегӯям. Бале. Хуб, Холмуҳаммад, шумо чӣ? Саволҳои имрӯзаи мо то ҷое мушкил буд дар барнома? Бозии имрӯза ба ман хеле шавқовар буд. Ман роҳ афтода нестам, чунки ман дар ин ҷо саҳвияи дониши худро санҷидам. Албатта. Ва инчунин барои, яъне ки дӯстам Сарвар хеле хурсанд ҳастам, хушҳол мебошам, чунки он ҳам дар баробари мо хизмат мекунад, ҳам хизмати мо мебошад. Бале. Ба дигар низомиён, ба дигар дӯстонатон, ки воқеан ҳам дар пеш 29-умин солгарди ин рӯзи бисёр таърихиро таҷлил мекунанд, чӣ гуфтанӣ доред? Ман ба ҳамаи ҳомиёни ватан хеле хурсандӣ, хонаободӣ, тансиҳатиро орзумандам ва инчунин аз номи худам, аз номи ҳамаи шахси курсантҳои донишкада ба онҳо хушбахтиро таманно дорам ва бигзор ана ҳамин хел ҳар сол ҷашни артиши миллӣ ҳамин хел ба хушнудӣ пешвоз гирифта шавад. Бале, мо низ барои ҳар дуи шумо, ки воқеан ҳам имрӯз бо дасту дилу нияти пок Дарсхонӣ мекунед, касби илм мекунед дар Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа. Фикр мекунем, ки дар оянда ҳамчун афсарони бонангу номус, ҳамчун ҳомиёни ватан барои пешрафти кишвари азизамон Тоҷикистони азиз аз ҳар вақта дида меҳнату заҳмат ва талоши арзанда мекунед. Барои омаданҳоятон бори дигар изҳори сипос. Хуш омадед. Тамошобинони иззатманд, мо дар даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирад қарор дорем. Ҳамин тавр иштирокчии ягонаи мо интихоб шуданд Сарвар Сафоев, курсанти бахши сеюми Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва акнун фурсат аст, то дар ин бахш ба Сарвар мо фақат 4 савол пешниҳод кунем ва фикр мекунем, ки Сарвар кӯшиш мекунанд ба ин саволҳо ҷавобҳои дуруст пешниҳод гардонанд ва муҳимтар аз ҳама гузинаҳои хешро доранд. Саволи аввал чунин аст, Сарвар: маркази фармондеҳии артиш ё ягон воҳиди низомӣ, ки таҳияи нақшаҳои амалиёт дар замони осоишта ва ҷанг, ҳамчунин иҷрои онҳо ба зиммаи ӯст. Маркази амалиёт дар ҳолати фавқулодда. Дар қисмҳои ҳарбӣ, ёне ки дар донишкадаи ҳарбии худи мо ҳам ҳаст, ки ҳамин як шӯъба аст, ба мисли як шӯъба сардори шӯъбаи ситод мегӯянд онро. Бале. Яъне нуқтаи фармонравоии онро ситод мегӯянд. Ситоди генералӣ албатта ба мо маълум аст. Бале, мо ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқат ин калимаи ситод буд. Бо устуворӣ кореро кардан, оқибатандешӣ, дурандешӣ. Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Кори бо мулоҳиза, кори бо тадбир, ҳушёрӣ, пухтагӣ, пасандоз барои эҳтиёҷи муҳим, нигаҳбонӣ, муҳофизат, маҷозан бо ҷустуҷӯ аз назар гузаронидан, ҳазар кардан. Дар ҳар мавсими даъват тибқи фармони сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ он ба тавсиб мерасад. Дар ҳар мавсим ба тавсиб мерасидааст. Чӣ будааст он, Сарвар? Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Кӯшиш мекунед, ки кори хуб шавад, пайваста мулоҳизаронӣ мекунед. Ан ҳаминро чӣ кори чӣ мегӯям? Оқибатандешӣ аст. Чораҳои чӣ меандешанд? Чораҳои зарурӣ меандешанд. Чораҳои зарурӣ воқеан меандешанд, аммо ҳамин чораҳо бо мақсади чӣ аст? Бехатар. Бехатар, каме наздик омадем. Чораҳои бехатар, боз чораҳои чӣ мегӯянд? Барои чӣ ҳастанд ҳамин чораҳо? То ин ки хатари душман ба шумо таҳдид накунад. Эҳтиёт. Чораҳои эҳтиётӣ анҷом медиҳед, а? Лек шарт аст лозими тадбир, ки аз он эҳтиёт нест гузир. Мо ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳам ин калима эҳтиёт буд. Сипаҳсолор, сарлашкар, калима аз 8 ҳарф иборат аст. Сарфармондеҳи лашкар, соҳиби лашкар, султон, подшоҳ, соҳиби лашкарро гӯянд боз. Агар шумо Шоҳнома хонда бошед, пас ин калима барои шумо на он қадар душвор хоҳад буд. Сипаҳсолор, сарлашкарро чӣ мегӯянд? Калима аз 8 ҳарф иборат аст, гуфтем. Сипаҳсолор, сарлашкарро чӣ мегуфтанд? Ҷавоб нест, хулоса? Бале, ҷавоб нест мегӯянд. Сипаҳбад биомад ба наздики шоҳ, ба ҳам бо бузургони Эрон сипоҳ. Ин калимаи сипаҳбад буд. Ҳеҷ гап не? Саволи охирин акнун. Либоси оҳанини ҷанговарони қадим барои муҳофизат аз тиру шамшер. Дар Шоҳнома номи дарё, дар Туркистони қадим номи паҳлавони Турон. Яъне бубинем, либоси оҳанини ҷанговарон барои муҳофизат аз тиру шамшер будааст. Ҳамонро чӣ мегӯянд, Сарвар? Ҳамон ҷанговар. Сипар нест? Сипар. Сипар либос аст? Яъне намегузорад, ки бадани шуморо шамшери душман хуншор кунад, бидаронад, сина шикоф кунад. Зиреҳ. Зиреҳ аст яъне? Бале, фикри ман зиреҳ аст. Ин зиреҳ ба қади ҳар кас кун, ки рост ояд, ӯро пешвои лашкар кун, омадааст дар Анвори Суҳайлӣ. Ба ифтихорашон каф мекунем воқеан ҳам. Табрик мекунем Сарварро, ки воқеан ҳам дар даври ниҳоии шоу-барномаи зеҳнии Мизони хират як иштироки хеле арзанда карданд. Табрик мекунем ин муваффақиятро ва ҳамзамон 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро ба шумо фархунда мегӯем ва Сарвар, аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо медали ифтихории, диплом ва аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Синамо ба шумо китобҳои хонданӣ тақдим мегардад. Хуб, Сарвар, ҳамин тавр омадед то ба ин зинаи ифтихорӣ ва воқеан як иштироки хеле хубу ҷолибу намуна буд. Ва ман мехостам андешаҳои худатонро роҷеъ ба иштироки имрӯзаи дӯстонатон баён мекардед ва умуман таассуроти хешро аз шоу-барномаи имрӯзаи Мизони хират мегуфтед. Яъне ин барнома чӣ гуна буд? Марҳамат. Сараввал мо ташаккурӣ ва миннатдории худро ба кулли кормандони телевизиони Синамо мерасонем, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳои хубро омода намуданд барои сайқал додани донишу малакаи хеш ва ҳамчунин барои чуқуртар фикр кардан ва барои посух додани саволҳо фикру андешаҳои худро баён месозем. Иштирок кардани мо муҳим ин ғолибият ба даст овардан набуд. Мо ҳамчунин барои донишу малакаи худро сайқал додан ва хубтар омӯхтани ҳар як калимае, ки ба маънии тоҷикӣ ҳаст, омӯзиши онро мехостем бидонем ва дар сафи қувваҳои мусаллаҳ онҳоро истифода мебарем. Бале. Ба дӯстонам гуфтанӣ ҳастам, ки дилшикаста нашаванд. Боз дар пеш барномаҳои Мизони хират хело зиёд аст. Мо иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. Бале, тамоми ҳомиёни кишвар ид доранд. Шумо ба ин нафароне, ки воқеан ҳам дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо як нерӯи шикастнопазир ҳифзи манфиатҳои миллиро ба ҷо меоранд, чӣ гуфтанӣ доред? Ман ба тамоми низомиёни кишвар дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат менамоянд ва барои пешрафти ҷумҳурии азизамон кӯшишу талош меварзанд, 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳро табрик гуфта, таманнои онро дорем, ки доим сарбаланд, хушбахт ва пирӯз бошанд. Бале, мо низ ба шумо ҳамин таманниётро мекунем. Бигзор ҳамеша сарбаланд бошед, пирӯзманд бошед ва ҳамеша барои пешрафти Тоҷикистони азиз, ному овозаи ин миллати шариф аз ҳар вақта дида талоши намуна кунед. Дӯстони иззатманд, ҳамин тавр мо оҳиста оҳиста мерасем ба анҷоми барнома ва саволи бозӣ бо тамошобин, яъне саволи ниҳоии барномаро низ то ҷое кӯшиш мекунем, ки марбут бошад ба соҳаи ҳарбӣ ва фикр мекунем, ки бинандаҳои мо кӯшиш мекунанд ба ин савол ҷавоби дурустро пешниҳод гардонанд. Савол чунин аст: ҷомае, ки сипоҳиён аз таги зиреҳ мепӯшиданд, калима аз 6 ҳарф иборат аст. Нафароне, ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. Дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. Ба якояки шумо сиҳатмандӣ ва сарбаландии бардавомро дар рӯзгор таманно дорем. То дидори навбатӣ сиҳатманду пирӯз бошед ва бори дигар ҷашни 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро ба кулли ҳомиёни ватан фархунда мегӯем. Хайр.